салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Мана чиқале ки дидед мошина бор кардем дар шаҳри Душанбе. Худо хоҳад бо Исроил сафар дорам ба шаҳри Екатеринбург пештар биёд. Мана инҷа ангураам бор кардем. Касе ки якум шуда мебиёд, ангура боро оварда метед дар Исроил, ангура гирифта меред кунуфа. метавонед дар шаҳри Душанбе мана кӯпака ҷолга мегиред. Мана бо номеро бо Исроил дар зери навод мешавад, занг мезанед. иншоаллоҳ бори шумои худо хоҳад бо хусси Аллоҳ мебарам мерасонам. иншоаллоҳ фақат дуогӯ бошед. Мана иншоаллоҳ рӯзаи ҷумъа бар роҳ мебироянд. паго ҷумъа худохоҳ иншоаллоҳ бар роҳ мебироянд. борои ҷамъ кунед, аз холодильник сар карда тамом таҷҳизоти зиндагия харида тайёр кунед. бо Исроил худохоҳ мерам мегиранд. инчунин авиакасса кор карда аст. билетҳои арзон аз Москав ба Душанбе, аз Душанбе ба Москав билетҳои арзон. занги шуморо интизор ҳастем. дуогӯи ватан модар бошед, дуогӯи ака Исроил бошед ки дар роҳҳо соқ саломат рафта расанд. ва мо роҳи сафед ба шумо барори кор. барои клиентҳои яктаги ягончаги падарка, барои подписчикои фикри шумо ягончаги падарка. дидедам подписчикҳо мана ҳурмату эҳтиром хамеша дар Тоҷикистон ангур мебарем. ангури сафед мебарем. худо ҳамаш инам Россия меравем ангуро. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум. мана ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамҷорони азиз. мо дар шаҳри Душанбе қарор дорем. заказои жирни бобои Исроил аз худи Душанбе ба шаҳри Екатеринбург туй доранд. барои туй яна бинед чӣ хелин гилемои пеши бозор. ана инҷа боз тои пахта, тамоми материалои пеши бозор, қиматош ҳамаи шаҳри Екатеринбург мераданд. ана инҷо сандуқ бародари азиз. номерои бо Исроил дар зери навор мешавад. метавонед дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Ҳисор, тамоми шаҳрое ки дар Тоҷикистон хуҷанд, агар мехоҳед туи маъракаҳо дореду мисол анҷуматона фикр мекунед ки кӣ бурданаш дар кор, ғам намехӯред. номеро дар зери навор бобои Исроил. канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем. ана инҷо тамоми намуди посуда ҳаст. ана лаганчаю, тахтачаю, инҷо материалҳо дурни вай ба ана ин болишто. Borkaran giret o. Parte. ҳамватанони азиз, ногуфта намонад билетҳои арзон аз ҷониби Россия ба Тоҷикистон, инчунин аз Тоҷикистон ба Россия. номерои ман низ дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. барои бора равон кардан аз Душанбе ба Екатеринбург, аз Екатеринбург ба Душанбе ба Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи айнӣ, тамоми деҳаҳояш, қариб тамоми Тоҷикистон ҳозир тасмим гирифтем ки тамоми Тоҷикистон дастафта кунем. инчунин аз Тоҷикистон ҳам ба Россия. мана бародари азиз, занги шуморо интизор ҳастем. билетҳои арзон авиакасса низ кор карда истодааст. одамои Россия боро ҷамъ кунед, бо Исроил занг занед. ҳама ба барори кор. мо дар Душанбе